ҳаматон ба салому алайкум дӯстони азиз, ҳамаи шумоёнро бо иди рамазон табрик мекунам. ҳамеша дар дил чорҷу ки мепарваред ҳамаш ҷомаи амалӣ бошад. Ва инчунин дӯстони азиз, ин видеои мо худнишонтӣ нест дӯстони азиз. барои ҳамин сабаб камтар видео кардем. дӯстони азиз, шумоам метавонед ҳамин гуна корҳои хайрро кунед. дӯстон, хайр, рафтем. видеоро то охир тамошо кунед. Rafta gireyim. Yemek buraya bir vay taksim kalsa bak. Vay evet.
Ha? İyi. Ne yazıyor?
Thank you.